Lekin бародаро ина хоиш худи шумо сетка гуфте ина так флобода ина де бародар севним ба 1.75 даи иҷону мековини мера ина тахтовурам сёмкам бинем ина рекет лебо ина му тахта ҳаст и тахту пачфиро бародаро ма таблок ҳам буда ина трактор ина иш 7.5 азора ина иш 11.5 азор калниш 11.5 азор бародаро ина бо арзун мекунам бародаро Kadmeda dar kura biya bigireyna. Tay qulubod ina barodaros. Tamosho kuneyna. Bahor imo na omadina. Sext nikaram doran sext nikas nayna. Barodaro biya libo ina mut nika dar kur bosha. Inja zakas mekine metan. Lekin barodaro ina khoish khudi shuma setka gufte ina. Ay tay qulubod ina ay tay qulubod ja. فهمیش دروزش ده ها دروزش ده؟ او یک هشت دایی میشه که و یک سیه فهمیش دروزش ده های یک 50 یا 150 سنده کم نخواه اوش هست چوکنیوش کلانتره کن فهمیش یک نیمه دروزش ده های یک 70 یا 170 اونا بودون دو ستکه سیستمه 50 اینه ای ستکه سیاشکه چند میاد؟ نه خیلی اکه بسدی ай 15 сум сар мешавад то 35 сум бародаро ина барои стяжка монолит нем чӣ шуда мефирида анаи сеткош бо дигар шай бо ҳар хелайда нархис чанда ёш 150 сума мешам 150 бародаро ҳар хел буда миёй мисол ай пеш мебинӣ хай бо савдо мекунӣ ина нарх мекунӣ мегирӣ мерай бародаро гуфтем осин тай қилобод ай бародаро ноҳия файзобод ҷамоати мискинобод тай қилобод сехт тинакарам аст бародаро тинакарам аст айли бо инаму миёй закас мекунӣ мезанан метавонад инҷа ҳамаш аст ина шифри ҳисор буда 60 сомон донаш буда ина бародаро сифати хубуш буда бо арзон мекуна 55 сум метмегина бо мисол хай миёй магазина бозор ай миёй савдо мекунӣ хачун арзу мегирӣ мераи ҳам чизе ки дар кор боша ҳаст ҳамма чизи сохтмон ҳаст ина тахта чанди ай 5 ба 15 дори 190 и дспо чи а 105 ба 125 бейна USB чанд сантиметре 5 6 ба 8 буде гавсиш 1.25 ба 2.5 буде дспо гипсакардон чанд см биёси Кунҷоларам чанд сум кунҷола? Кунҷола 5 сум 5.70 5 сум 5.70 5 на гипсакардонош бародаро гипсакардон чанд я? Гипсакардон 53 сум хай биёй бигирӣ бо арзу ина профило чи? Профило 14 18 20 22 ина ди шипакловка родбанк ҳама чи чанд сум сар мешавад шипакловка родбанк 30 сум 35 сум 40 сум 30 35 40 и тахто чи? Рекайне 23 сум 55 сум 65 сум ина дунаш ай 23 сум сар мешавад ҳа ай 23 сум сар мешавад ина фанер чанд я 65 5 ба дар баланд дирозиш чанд я 2.70 ба 1.75 2.70 ба 1.75 анаи USB ай оф дспай ина дспай ғавси зур чанд сол дорад димсол 340 сум димсол 370 сум якун сол ина де бародар севним ба 1.75 да чизе ки дар кор боша ина меамҷа мегири ҳама чи аст вошиё оно чиё чи фанер 60 сум ка то 350 сум дунашон ай 60 сум то 350 сум да бародар фанеру якни ба якни буда ина о турбан бо ина моди о турбо навис барои мисол бо чи ина инҷа ҳаста чанд бача ай чанд сум сар меша ё 15 сум ай 15 сум сар меша ина бародар диагноз чи дорада мисол размер дора ай ну размерош кадом размер о кадом размери бугӯй ҳастай яъни ай чанд сум гуфти сар меша 15 ай 15 сум то ина миё чанд сум бисёр ами истифода мебарам ина миё чанд я ина 50 сум метр да ина барои забор чи 2 ба 4 15 сум 20 сум 23 сум метрш ина де бародаро чизе биге ҳаста инҷа биге
гавзади хоҳиши худи шумо ина бародаро барои шумо ай ҷону мекови немера ина тахтаҳорам сёнка мекунем ина рекатлибо инаму тахта ҳаст и тахту пачфиро чанди тахтои чанда чанданиё Ё дюймовка 15-90 сом мегӯям. ина дюймовка буда хай меои ме вибр мекунӣ мисол инаи ёш чи 14 кана Ёш 14 135 сом бомаш. 135 сом Шаш метр. мо рафтем ваҳдада бояд я сохтмоне ки ҳамёра 160 сом ҳам бузурги станса хайки мисол мебин тахта чӣ боша ёш чи Ёш 105 55 70 тунаша ина смент аст смент 153 сми ина хидам гирифтуна смент хуаксин 500 марка хуби хуба ина хидам барои я сохтмон кайсим гирифтем бародаро ва инҷа зур а ҷой дигар гирифтем камтар сифат чи соз наомадам айҷа гирифтем бародаро хайна кадмеда дар кора сиёнкат мекунем бародаро бе